Фаррухӣ Неъмат. Сағираи беоча, бо ту ман бо қадара ҷанг андохтӣ. Эй занаки аблаҳ, назди ман биё инҷо, маро гӯш кун. Ман як бори дигар агар мебинам, ки Калачаи худата корфармо, фаҳмидӣ? Омада аввал каллаи туя меканам, баъд дуюм каллаи ин сағирача. Биёр либоси мана, ман вақти зиёдатӣ надорам. Тамошобини азиз, хоҳиш месозам, пеш аз тамошои филм лайк, комментария ва подписатсияро фаромӯш насоз. Агар филм ба шумо қобили қабул бошад, хоҳиш месозам, ҳатман дар комментария фикрҳои худро нависед, дастгириро фаромӯш насозед. Беочагӣ дарди сахту вазмин бошад, беоча ки боша, зиндагӣ қин бошад. Ман дар ғами оча сӯхтаму месӯзам, як умри ширин ҳоли ман ин бошад. Тамошои хуб насибатон бод. Падарҷон, ба шумо як гап гӯям, маро то охир гӯш мекунед? Гап зан, ҷони падар, гӯш мекунам. Мерам, мебиём, майли, бачаҷон. Шине, чой хӯри, шумо мара гӯш куни. Сағира, хезайҷон, агар падара мебиёд, як гап мегӯй, ганда мекунӣ мара ку, и бад корора да ҳаққат мекунам, фаҳмиди гапи мара? Шинҷо та, сағираи беуча. Ман модарамро хеле ёд кардам. Кай маро ба назди модарам мебаред? Кош ҳама намуди саволро ба ман медодиву чунин саволро намедодӣ, ҷони падар. Бовар кун, бениҳоят душвор аст ба ин саволат ҷавоб гӯям. Модарону хоҳарони хонашин, дар ҷустуҷӯи кор ҳастед, мехоҳед, ки соҳиби чунин намуд пулҳои калон гардед? Пас рақамҳое, ки дар зер гузоштаам, ҳатман нависед ё занг занед, соҳиби ҷои кор мегардед. Ҳамагӣ панҷ нафар лозим асту халос. Нафарҳое, ки зина ба зина боло мераванд, аз асбоби рӯзгор сар карда то соҳиби тӯҳфаи гарон арзиш мошин мегарданд. Донистани ягон забони хориҷӣ дар кор нест, танҳо кор кардан лозим аст. Агар ба худ бовар доред, пас ҳаракат созед. Чизеро, ки ман насанҷидаам, ба шумо тавсия намедиҳам. Дарҳол, зуд ва қулай соҳиби ҷои кор шав. Ина, духтаро, мо бонусомо гирифтам. Ина, духтаро, дар ҳақиқат ҳаст ина 41 000 сомонӣ. О, хайрият нагуфте. Оҳе, агар мегуфти, сағира беочаку, калата мекандам. О, хайрияте. Медонӣ чӣ, ҷони падар, модарат ба як ҷои хело дури дур рафтааст. Модарат туро ба ман амонат гузошт ва гуфт, ки Лоиқҷон рӯзе калон мешавад, шуморо нигоҳ мекунад ва шуморо ба хонаи Худо мебарад. Бале, ман кай ки калон шудам, шуморо ба хонаи Худо, ба назди модарам мебарам. Медонам, ҷони падар, ман ба ту бовар дорам, бачаҷон, ман ба ту бовари калон дорам, ман ба ту бениҳоят бовар дорам. Ба хайре. Ай, биё, биё, мардакҷон, биё, биё, мардакҷон. Зимистон тез тез барфаки хур рез рез, бодаки сардад вазон дайра кунад ях аз он. Лоиқҷон, барои чӣ темайкаӣ, бачаҷон? Ҳаво хунукай, кани рав, ягон чита пӯш. Дадаҷоно дай кор омадаги, мондай, бача. Биё, мардакҷон, биё, биё. Маро гӯш кун. Барои чӣ ту ба ҳамин аҳамият намедиҳӣ? Мардакҷон, ба хона шиштагӣ бозӣ кардӣ, сабот ҳозир ба берун баромад, нигоҳ накардам, либосош гармакак буд. Лижа гирам ба поям, барӯи ях бароям, яхмолак бозӣ кунам, худаву тозӣ кунам. Хоҳиш мекунам, эътибор деҳ. Зеро ин арзишаш дар назди ман хело баланд аст. Ва фаромӯш ҳам накун, ин барои ман амонат аст. Хоҳиш мекунам. Ҳамаш хуб мешавад, аҳамият надиҳед. Модарамро фарёд кунам? Не, духтарҷон, фақат Лоиқҷонро фарёд куну худат ҳамроҳаш биё. Майлаш? Фикр мекунам, инҷо чӣ гапе ҳаст. Таги коса нимкосае вуҷуд дорад. Ҳар вақте ки туро бо гардани каҷ мебинам, ҷони падар, ҷигарам садпора мегардад. Хайр, ҳар як чизро вақт исбот месозад. Оҳ, нусхаи ёдгори ман, ҷонам фидои ту. Агар ягон хатое аз ман бошад, маъзурам дор, ҷони падар. Аз ин сум пас саратро доимо шӯна кун, фаҳмо? Ва либосҳои ғафсатро пӯш, ҷони ман. Ман мактаб рафтам, пули ҳама китобҳоятро додам. Маълимат гуфт, бениҳоят бачаи хуб ҳастай, ҳаракат кун, ки ҳамавақт ана ҳамин хел хуб равӣ. Майлаш? Ба хоҳарат низ аҳамият диҳ, дарсҳояшро якҷоя тайёр кунед. Фаҳмидӣ? Офарин, ҷонам, офарин. Кани, духтари хандам, офарин, офарин. Вой, вое, вое! Пеш дар ҳамин урфият мегуфтанд, ки пеш ай духтарта додан аввал ҳафт пушти мегуфтанд, ҳаму домода санҷ бин, хонаву дарша рав бин. Мо ҳам хестем, ҳадаҳа шудем, мегӯи духтари мо аз шавҳар мемондагӣ бори на дидему, на санҷидему, бировардем, додем. Ҳаминам зиндагӣ шуд. Охи, мебиём ҳами хонаву дари ҳамина мебинам, дилам танг мешавад. Охи, ман модар ном дорум. Э худое, бо як сағираи бесоҳиби ай модармондагӣ, дарди сари э бечора. О соҳибхона, соҳибхона, охи дар лабаё, ҷоном, и дару деволут кушода. Э биё, э мон ҳами омадани мана мебиём. Охи, бовар кун. Ин шамолое куҷо оварда дар биё, чаҷон, хона биё. Ҳами қаме биём, дилом танг меша да ҳами хонаву дари ту ки. Охи, вое! Даро дар дуру гап мезанем, ча дар тай борон тар шуд. Лоиқҷон. Лабай, падарҷон. Чӣ хел, тамошо маъқул шуд, бачам? Бале, падарҷон, маъқул шуд. Либосҳое, ки бароят харидам, писанд омаданд? Бале, писанд омаданд, лекин падарҷон, ман як чизро нафаҳмидам. Чиро, бачаҷони ман, нафаҳмидӣ? Кани, гап зан, ман фаҳмам. Эй, учаҷон, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Кадом шамолако овардад? Вой, вой, кошки ҳаму шамоло намеовард, кошки намеовард. Оҳ, бача, ӯ кадом шамол буда, ки овард, ки хафаи, уча? Кӯдакако дар куҷоанд? Кӯдакако нам ҳаминҷа буданд, учаҷон. Соз дига, учаҷон, саломатитон соз, худованд соз бошад. Чой гир, учаҷон, чой гарма гир. Э, чӯямон, ман барои чойхӯрӣ наомадам. Чанд бор ба ту занг задам, ба зангоям ҷавоб надодӣ. Рости, оча, светумон набуд, телефону мурдагӣ буд. Дина гуфтӣ, ки шавҳарам ана ҷанг мекунад, гапи пасту баланд гап мезанад. Хавотир шудам, гуфтам, кани як рафта бинам, чӣ гап аст, чӣ шуд, ту ба зангои ман ҷавоб намедиҳӣ. Хуб мешуд, ки бародар ва хоҳарамро бурда қатъиамон тамошо мекардем. Бале, Лоиқҷон, хуб мешуд, лекин имрӯз ман як мақсади дигар доштам. Аз ин хотир мо суҳбати мардакӣ дорем. Мехостам ба як саволам ҷавоб гирам. Бовар кун, рӯзҳои охир Баъзан чиз маро бисёр ғам дода истодааст. Росташро фақат гам мезанӣ. Туро дар хона модарат азоб метиҳад, Лоиқҷон? Медонӣ чӣ, ҳамин пештара ҳамин калонсоло ба ақл буданд, гапҳои баақлона мегуфтанд. Мегуфтанд, ки ҳамин домода аввал ҳафт пуштша бин, аҳлу авлодаша санҷ, хонаву дараша бин, молу мулкаша бин, падару модараша бин, тарбиягараша бин. Мо ҳам хестем, ҳадаҳа шудем. Рост, очаҷон. Гуфтем, занаш мурдагӣ, ба зан мурда диҳем, ба зан мурда зан азиз. Бало, бало, ягон чи азиз не. Рост, очаҷону, домод ёфтаи худатон. Хай, ба домод ёфтаи ма дига ман гунаҳкор мешам? О, туям камтар лаву даҳанаката сустар кун, туям камтар чаққонтар шав. Охи, ҳамин сағираи бесоҳиб мондая, о, як пушти девол бурда, як пушти дарвоза бурда, як хонаи торик бурда, камтар пучиқ пучиқ кардан гир, камтар забонаша маҳкам кун. Не, падарҷон, азоб намедиҳанд. Сағираи беоча, дастакаш кае ки кор кардӣ, сум ҷамъ кардӣ, баъд нон мехӯрӣ. Фаҳмидӣ? Иҷа хонаи очат неста. Лоиқҷон, натарс, бачам. Агар ки туро дар хона азоб диҳад, ранҷ диҳад, нагузорад, ки сари вақт таоматро хӯрӣ, сару либосатро аҳамият надиҳад ё умуман ягон мушкилӣ бошад, гап зан, ҷони падар, ман ҳал мекунам. О, инам мурду, ҳамин сағираша қатиш гирифта набурд. Ҳамин якта сағирачаша дарди сари ману ту карда рафт. Иха, дарди сари ман не, ғамҳои ту дарди сари ман. Эй, очаҷон, напурс. Монда шудам. Ҳамин як кӯдак кати ту монда мешӣ? Не, қати ҳамин як кӯдак ту монда мешӣ? И хар бори корфармо, фаҳмидӣ? Нона ман ҳамин қаҳа кардате, ин қане ҳамин қаҳа кардате. Ҳамун хӯроки медодагита, ҳамун косая чайқӣ куну дар пешаш монд, фаҳмидӣ? Гӯштаки лаҳма не. Ин сағираҳои ҳозира ондиқ мехӯранд, оча. Охи, барои чӣ гуфтанд моиндар? Не, падарҷон, маро дар хона ҳеҷ кас ғам намедиҳад ва такрор месозам, мардак масъалаи худашро бояд худаш ҳал кунад. Меорам дар ин мардакам. Рост мегӯӣ, ҳар мардак бояд масъалаи худашро худаш ҳал кунад. Нек, Лоиқҷон, хоҳиш месозам, агар ягон мушкилот бошад, ҳатман ба ман гап зан. Майлаш, ҷони падар? Майлаш, падарҷон, гап мезанам. Офарин. Ман ба ҳамин хотир додарату хоҳаратро ҳамроҳмон нагирифтам, то ки ҳамроҳи ту мардак бар ин суҳбат кунам. Имрӯз боз ту исбот кардӣ бар ман, ки марди шуҷоъ, нотарс, далер ва дар рӯзи сахтиам низ умед дорам, ки ту танҳо дастамро мегирӣ. Раҳмат, ҷони падар. Аз ҳамин як кӯдак, ҳамин як сағирача монда шудӣ, аз ҳамин як сағирача монда шудӣ. И камтар зиндагӣ аз ман ёдгир. Ҳамин падарата чумчуқ пари мегум, падарат мисли чумчуқ мепарад. Ин ҳамин як мардака бароҳ дуроварда наметавонӣ ту. Охи, туя барои чӣ гуфтам моиндар? Моиндар барои чӣ мешавад? Ана мехоҳад азоб метӣ, азоб метӣ, азоб метӣ, ки сағирача азоб мекашад, фаҳмидӣ? Саракаша сила мекунию аз пуштакаш мушт мезанӣ, фаҳмидӣ? Ман бояд равам, дар Инстаграм якду мол заказ кардагӣ будам, бояд биёрад. Гуфтагиҳома иҷро кун. Алло. Бовар кунед шумо, ҳо, ҳамон хонаи акай Фаррух омад. Омада як гапҳое гуфтаестай, ки бовар кунед, ҷои асосиш омадагӣ ҳастай. Шумо метавонед, ки ҳамин записе, ки ман кардам, расонем ба акай Фаррух, худаш ягон чора меандешад. Агар як бор дигар шавҳар ту ба ман занг мезанаду мегӯяд, ки холаҷон, духтаратона насиҳат кунед, ман насиҳатгар не. Ман чалака калон кардам, ба ҳамин шавҳара додам, ту калачаи худата корфармо, фаҳмидӣ? Омада аввал каллаи туя меканам, баъд дуюм каллаи ин сағирача. Биёр либоси мана. Ман вақти зиёдатӣ надорам, вақти ман қимат аст, вақти ман пул меистад. Майли, хуб, хуб, хуб. Ё гапи мара гӯш мекунӣ, ё тамоми сирҳоятро мефурӯшам, баъд пушаймон мешавӣ. Хоб, чичо. Аз шумо тарбия кардану ёд додана ҳечи ба каллаю сари худам дигар намонд. Хоб, чичо. Беочаги дарди сахту вазмин бошад, беочаки боши зиндагӣ қин бошад. Ассалому алайкум, лоиқҷон. Ассалом, падарҷон, кор омадед? Бале, ҷони падар. Чӣ хел саломатӣ, ҷони ман? Соз. Маладис. Дарсҳоро хонданӣ? Бале. Э, қалампазан, модарат куҷост? Дар хонаи дигарианд. Рафта фарёд кун, гӯ падарам фарёд дорам. Майли? Майлаш. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Фарзандҳои дигарам дар куҷо ҳастанд? Дарси иловагӣ рафтам. Дарси иловагӣ? Бале. Барои чӣ лоиқро низ ҳамроҳашон рӯй накардӣ? Мардакҷон, ман фикри шуморо кардам. Чӣ дар кори қадар хароҷот? Ҳамин ду ташхонат бас. Эй занаки аблаҳ, назди ман биё инҷо, маро гӯш кун. Ман як бори дигар агар мебинам, ки байни фарзандони ман фарқият мегузорӣ, ман ҳеҷ гоҳ туро намебахшам. Маро ҷиддӣ гӯш кун. Ё гумон мекунӣ, ки ин аз батни ту ба дунё наомадааст? Падарҷон, хоҳиш, ҷанг накунед. Падарҷон, хоҳиш, ҷанг накунед. Дар назди ман низ қадр надорад. Ман медонам, дар назди ту қадр надорад, лекин дар назди ман арзиши хело зиёд дорад. Ва як чизи дигарро низ фаромӯш накун: Худо аз болои сар дида истодааст. Як рӯз не, як рӯз ҳақ ба ҳақдор мерасад. Маро гӯш кун, охирон маротиба такрор месозам: агар як бори дигар мебинам, ба гуфтаи ман кор намекунӣ, ман медонам, ки он вақт бо ту чӣ гуна рафтор кунам. Дигар такрор намешавад. Дигар такрор намешавад. Ту виҷдон дорӣ, инсоф дорӣ. Такрор намешавад. Хароҷоти иловагӣ мегӯӣ, хароҷоти зиёдатӣ мегӯӣ. Ту хароҷот мекунӣ, ту хароҷот мекунӣ, ҳамаш аз киссаи ман аст. Чӣ хароҷоте мешавад, инашро ман ҳал мекунам. Ту танҳо кори худатро анҷом диҳ. Бахшиш, бахшиш. Коре накун, ки рӯзе байни ману ту муносибатамон ба задану ҳарфҳои бад оғоз ёбад. Аз паси корат шав. Бовар кун, чунин рафторҳоят қатъӣ намехоҳам рӯятро бинам. Э, сағираи дуча. Дӯстони азиз, агар филм барои шумо қобили қабул бошад, ҳатман лайк, комментарияро фаромӯш насозед, ҳатто видеоро ба дӯстонатон роҳӣ созед. Агар навиштаҷоти комментарияи шумо, дастгирии шумо зиёд шавад, рӯзи шанбе қисмати дигари филмро пешниҳодатон мегардонам. Сипоси зиёд, ки ҳамроҳи мо ҳастед, моро дарк месозед, бо мо қадам мезанед. Худоҳофиз.